Салом тамошобино, иншолло хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Подписчикое ки нав обуна шидан, шумо ҳама каса хуш омаден. Раҳмат ки канали маро интихоб карден ва тамошо мекунен. Духтарои хушрӯи ма иҷада ман завтракадистам. Юсамин ховаёли хадам тоқа завтракадистам. Шавҳарам да корай. Завтрим кимада хали нони сиёҳ, dabolosh маска, баъд дона, баъд як дона қанд. Чара боша лимончой, мадаиш ҷои таом. Биен завтрак кунем. Духтарои хушрӯи ма, имрӯз ма шумода бо Пайрухшонаҷона тавсия метиҳем ки дар компанияи Фаберли кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меорем. Беҳтаринои ма, ай бекор шиданда будроен дар компанияи Фаберли кор кунен. Орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба компанияи Фаберли амалиш кунен. Пайрухшонаҷон беҳтарин инсоне, корро ба тамоми нозукиш мефаҳмонатон ва то ба по хестантона ёрдам мекунад. Чақона ки ҳаст, барои ҳамин қадр номероша мондум. Корро бо хушрӯ шумода мефаҳмонад. Будроен кор кунем, пушаймон намешавем. Духтаро касе ки кор карданам намехоҳад, агар ягон чиза кас карданӣ бошед, Пайрухшонаҷон ба шумо рароӣ мекунад. Инам хали ароматизатора, чаям хали бромадагиай. Хонада бӯи хушрӯ мебурад. Нигоҳ кунен чӣ хеле хушрӯай духтаро. Дар бараки дивантон мемонен. Аҷоиботай. Заказ кунен ҳози скидкаш дагиай. Умуман дар Фаберлик ҳамаи чиз скидкаш дагиай. Метавонен ки заказ кунен, барои худтона харидорӣ кунен. Касе ки ай канали ман мерава, шумода бо тӯҳфа роӣ мекунад қадри заказ кардагиотон. Касе ки духи пуртужура дӯст медорад, ҳамаи шумо медонед ки духи пуртужур қиматай. Аҳози боша скидкаш дагиай, бениҳоят арзонш дагиай. Успед кунен, заказ кунен, ба нархи дастрас харидорӣ кунен. Ҳамаи чиз скидкаш дагиай духтаро. Дер накунен, не ки ман боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешавад. Медроен ҳамроҳи мо дар командаи мо кор мекунен. Духтаро ма дар инҷа приловка тайёр кардастам. Як подписчик хоҳиш карда буд ки чӣ хел тайёр мекунен, инқадр ширадори хушрӯ меояд. Ман бароям қадар навор кардам. Тамошо кунен духтаро. Касе ки метавонад мошоаллоҳ, касе ки наметавонад хоҳиш карда буд. Ина ман навор кардам. Духтаро приловкада гӯшт, пиёз, картошка, сабзӣ, томат, нахат, приловка ҳамашам хеле мезирбонем. Баъдан охирон дар приловкамона медозем. Ман приловкара камтарак тар мекунам. Аз шаб то саҳар камтарак тар мекунам, меиста. Баъдан дар овқотам медозам. Баъд як хело баъди ова дохтан медозам. Ама пешаи ова дохтан медозам духтаро. Инам хай ҳама акша як бор мезирбонем, намак мекунем, об медозем. Як сар ки ҷӯшид, паста какш мекунем. Паст меҷӯша, худаш ширадори хушрӯ мешавад духтаро. Ҳар кас ҳар овқота ба ҳар тарз тайёр мекунад. Чӣ хеле ки оилаи шумо нағз мебинад, шуморам ҳамхел тайёр кунен. Анам хай духтаро, ман иҷа дар зир бондумша, оша дохтум. Ман бениҳоят приловкара нағз мебинам. Шавҳар ман беҳад нағз мебинад. Ман дар инҷа тайёр кардастам. Юсамин хай мо картошкаша қатъи гӯшташ қарак мехӯрад. Меҷӯша беҳад бисёр меҷӯша, ширадора ки хушрӯ мешавад духтаро. Баъзеҳо лаганӣ мекунанд, баъзеҳо косакӣ мекунанд. Ман ҳам лаганиша мекунам, ҳам косакиша мекунам. Инам хай духтаро иҷада боша тайёр шидай. Хеле ширадора ки хушрӯ омадай. Шуморам ҳатман тайёр кунем. Касе ки хурдагӣ неста, як бор тайёр кунем бихӯрем. Бениҳоят бамаззае духтаро. Иҷада боша шавҳарам дар коранд. Ман ба хидмат ба Ёсаминҷона бардоштам. Рецепти ҳамин приловка ба ҳамин чӣ бамаззае. Бодринги салёнӣ духтаро. Ман бодринги салёния майда кардам, зелен чака. Қатъи Ёсаминҷон ужин кардем дар инҷа. Дадаш ай кор омад, бо ма қатъи дадаш бо хӯрдум, барое ки беҳад дӯст медорам. Авқоти сабукакӣ бо лаззатакай. Инам хай духтаро. Ҳамаи шумо дар раҳмат ки мара тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен, беҳтарин суханҳоро менависонен, мара насиҳат мекунен, мада маслиҳат метиҳен. ҳаматона эҳтиром мекунам барои меҳрубонитон, барои қадар суханҳои хубтон.
бовар кунед беҳад подписчикои меҳрубон дорум духтаро. Ҳаматонда як бор дигар раҳмати Аллоҳ барои қадар меҳрубониётон. Ҳамчун модар, ҳамчун апаву хоҳар ҳама вақт дар бари маен ва мара дилтиӣ мекунен. маслиҳату насиҳатҳои хубтонро дариғ намедорен. Имрӯз ман дар хона будам. Хеле полностью влоги хонагӣ. Чӣ влоги мепартом? Ҳамаш барои шумо ай духтаро. Дастгирӣ кунен. Влогом чанд қа просмотри нағз бигирам, ҳам қадар тезтар шумода бо видео мепартом. Видео партом вақти просмотр нагира, мада намефора видео партофтан. Духтарои хушрӯи ман барои ами гӯшбирони қайларо фақат нишон метам. Бо як хоҳара гуфтае ки ай саршавиш нишонте. Духтарои нами гӯшта мешӯем. Хай намакадагия як бор мешӯемша. Дар руғани амихе хунук медоземша духтаро. Пас такак мемонем. Худаш ҳам сирх мешава, ҳам мулоимаки хушрӯ мепаза духтаро. Иша боша ози шурбо мекунам. Иша қайла. Иша боша шурбои сирха кунам. Якумда шурбо баъд ира бихӯрам. Ҳозир хай бо нишон медам. гӯшбирони қайла дар канали ман бениҳоят бисёр ай духтаро. Бо подписчик хоҳиш кардак ман ай аввалаш нишон додам. Инам хеле гӯштаконам медозем духтаро. Ба дар алови пас такак даҳанша мепӯшонем мемонем. Кофтан мегирем, ҳар минута кофтан мегирем ки сирхак шава. алови пас мемонем. Худаш мепаза мулоими бо лаззатак медозем. Плитаро сразу пас мекунем то ки чӣ шава. Пас такаки хушрӯ паза. духтаракое ки мегӯянд шумо апа бегӯшт авқот намехӯрен. Мехӯрем бегӯшт духтаро. Чӣ ба морам одамем. Як рӯз мешавад ки ҳар рӯз гӯшбирон мехӯрем, як рӯзе мешавад ки чанд рӯз гӯшт намехӯрем. Морам ранги шумо одамем духтаро. Баъд зиндагӣ пастию баландӣ дорад. Як рӯз ҳаст, як рӯз нест. Мехӯрем морам. оли авқоти бегӯштам сиёмка кардагием тамошо кунен. Морам ҳар рӯз гӯшт намехӯрем духтаро. духтарои хушрӯи ман ина қайлаа ки мо тайёр шид беҳад мулоимаки бамаззае. ба нами тарз тайёр кунед. Беҳад бо лаззатаки хушрӯ мешавад. боз ман мебардорам, бода шумо нишон медам. духтарои хушрӯи ман ина гӯшта ки мо тайёр шид ма бардоштам. бениҳоят мулоимаки хушрӯ ай духтаро. шавҳарам дар кора ё саминҷон боша намехӯра. мегӯяд шурбо тайёр шавад, шурбо мехӯрам. гӯштхӯрак нестай. махӯрдам камакак бардоштам, пиёз реза кардам. чӣ хеле ки медонем ман ҳамаи чия ба лимон мехӯрам. ман дар иштиҳои таом духтаро. беҳад бо лаззатакай. бием як ҷоя ужин кунем. духтаро иҷада боша шурбо тайёр кардастам. як кас гӯшт мехӯра, як кас намехӯра дар хонамон. ҷада бо камтарак шурбоам кардам ки касе чизе бихӯра. намхе гӯшти устухондорам зирбондум, пиёза дохтум. имрӯз ман шурбои бетамат тайёр кардам духтаро. шурбои сирхаку но бетамат. сабзи, картошка ҳама чия дохтум, нахта дохтум, беқарак зелен майда кардам дохтум. баъдан намак, баъд об. як сар меҷӯшад духтаро. як сар ки ҷӯшид даровда пастиш мекунем. барое ки хеле сахт буҷӯша авқот мазза наметиҳад, ширадори хушрӯ намешавад. намахе авқота ки ма ҷӯшидааст аллакай қариб тайёр шиданай. ман шуморо навор кардам. шуморам ҳатман тайёр кунед. имрӯз ман дар хона ҳамин корҳоро ки анҷом додам барои қадар шуморо навор кардам. духтарои хушрӯи ман ина шурбоакмам тайёр шид. шавҳарам омад бардоштамша.
шӯрбои сирхак, шӯрбои чи зирбондагӣ мегем ко амтари ине ки ранги хомшӯрбоаям худам хизмат таъриф кунам, шумоам ҳатман тайёр кунед. ина тамошобино иҷода боша соуси бе гӯштак тайёр карда будам, бо шумода навор кардам. намхе агар ҳама чира ай таҳти дил кунӣ хушрӯ меояд, хушрӯ бизирбони авқотаво чӣ кунӣ, хушрӯ буҷӯшониша авқот хушрӯ мея шира дора ки ба мазза меояд. бароям қадар морам авқотҳои бегӯшт мехӯрем. балам хон. ماشاءالله های دختری من. ماشاءالله. یورا کی یاد داده ای سروره؟ بچید میخرن الهام ازیاد کده هم خالد میخره دخترها خلاص ماشاءاللهش بگین الهام ابو ازیاد کده دختری من. بهترین مای جمع او را با آخر میرسانم. خداوند نگهبانتان باشد. در کی جای باشین صحت سلامت باشین، همه وقت خوشبخت باشین، همه وقت صاحب فرزند شوین، هیچ کدر بدی و بخیلی نکنین. خدا نگهبان تا ویدیوهای آینده عزیزان دلم.